Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако, навори имрӯза ҳаст анами намуд двойкаҳои мавсимӣ омадагиай. Ин намуд дорем, духтарако, платье дарозай, бепарпарак, баъд як намуд дигаш ҳастай. Ана иш жемчуг дора, поёнаш парпарак дора. Размеро, духтаро, аз 48 то 58, нархшон 350 сомонӣ. Нархи донашай, оптом гирем, бо арзон мекунем. Размери калон хулас дорем, 58 бисёр мепурсанд. Размери большемерка камтар кам ёфтай, лекин мо аз дукони апаи Зумрад. На, апаҷон, гап мезанем. Мара мешиносанд. Хуш омадӣ, Латофаҷон. Ташаккур. Ҳамаш борои наванд, ина медонанд хучон. Ҳамаш барои ҳамин клиентҳо ма кӯшиш мекунем качествои нав. Пешниҳод кунам. Размерошани большемерка 48, 58, 60 пуш намешава, 62 пуш намешава, Латофаҷоно. Ва нархоша нархҳои дастрас, арзон, 350 сум. Албатта. Материал дарунша бин, Латофа, чӣ хушрӯ. Ха, майчини аҷиб хушрӯ, шушта шута мепуштаги чиза, духтаро. Барое ки ҳаста материалҳои пад мебировардагӣ нестайда, хушрӯанд. Ана нигоҳ ки, и моделаш нигоҳ ки, Латофаҷон. И моделаш и хел узор дора, панҷта расцветка дора. И хел узор дора. Ана баъд и моделаша бинем. И моделаш и хел узор дора. Духтаро. Пешош қати, ана иш ихел. Хулас, ду намуд жемчуг задаги, яч баргакай. Нархошон, духтаро, гуфтам мондам, 350 сомонӣ нархи донаша, оптом гирем, бо арзон мекунем. Сабзи талхабарг имсол мода дашида. Сабзи талхабарг, албатта. Электрик буда, имсол сабзи талхабарг. Баъд дорум, Латофа, нигоҳ кунем, абайёи отдельный дорам, отдельный абая беваяш 200. Ё чанд? 200 сомонӣ, духтаро, дидед? То размери 58. Ай 48 сар мешайра? Ай 48 то 58. А 48 то 58 размер буда, духтаро. Чор ранг дорад? Ирам, духтаро, бори новинкай. Тоқа абая мепурсидем, надоштем, аллакай овардем, духтаро. Тоқаяй бо ира дорум, Латофаҷон, ки замокдорша дорум. Иян 200 сомон. Замокдоршам 200, ишам замок дора. Бо арзон мешавад, духтаро. Ира да гӯштон гирен. Ҳам клиентои худам, ҳам клиентои шумода. Суроғара. Латофат, ма арзон мекунам. Ба хотири канали мо, духтарако, диден, хела ва хела арзонтон мекунанд. И замокдорша аллакай, а? И замок платьяй барои ҳоҷиё. Барои ҳоҷи биё. Барои ҳоҷиё обязательно биёянд. Ма уже ҳами тайёрӣ дидестам, бисёр дорум модело и платьяй. Духтаро, 12-ум дарвоза, сеюм қаторай. Ай 11 биёен, тарафи дасти рост мегардем, ай 12 бидурен, агар тарафи дасти чап, сеюм магазин, магазини апаи Зумрад бибинген, шумода нишон метиҳам магазина. И 220 сомон абая холия, баъди расходош зиёдтар шидаги, кадомиш ки нархош қиматтарак мешава, бо расходошам зиёдтарак мешава. Қимата қимата нестан, акиҷо. 20 сомон разница дора, аки ягон чи вай намекунам. Одамо 500-иам фурӯхтаистан юра. 150 сомон. 350 сомон. Диден, ирам, духтаро, ҳам хе платьяш дароз. Боз ҳами абаёи двойка барои тӯй, барои маърака, барои ҳамаи чи. Ина нигоҳ кунед. Ина, духтарако, бо платьяшай бе замок. Оз ман замочкша нишон додам. Барашкара, барашкои якум сорт, куртои готовый. И 200 ира? И 200 сомонай. 200 сомон, духтаро. 200 сомонай барои ҳоҷиё. Барои ҳоҷи биё. Ҳаво камтарак сарқеширистай. Ё королевский мраморан ҳамаш. Размеро ҳастай 48, 58. Размеро, духтаро, фамилия 48 то 58 дорем. Баъд амира замокдор шоз ма шуморо нишон метиҳам ҳамин моделора. Ина, духтарако, нишам ҳамхе 200 сомона. При жемчуг, барашкашам барашка якум сорта. Дидем? Мрамор барашка. Безамок буд ку, абая безамок, бо замокдорш кадаки. Замокдорш хулас. Размери ҳам 48, 58? 48, 58. Ин хушрай. Баъд ина саҳар бори нав омад, рост. Духтарако, ина платья новинка омадаги. Апай Зумрад, я бор гуфти, апа, муаррифӣ кунен. Ай мо сезон да доштем, янам дигар. Тобистони шифонша доштем кола, Топаҷон. Ҳамин чиз ҳамира королевский мрамор. Поёнаш, духтаро, расткашони аҷоибот, хушрӯ, ҳам нархаш пешина нарх 350 сомонӣ. Ручная работа. Ручная работа. Королевский бархат. Панҷта расцветка дорум. Расцветкошон. Размеро чанд буд? Размер ҳаму 48, 58 размери пешина. Ина камера кунем. Бози иҷа да фақат чорта расцветка омадагиай, латофат. Иншааллоҳ, бо бори навум биёяд. Ҳозираша чорта ранга, бо бори нав мешава ояндада. Нав кора сар кардем, нав моделои новинка, латофатҷон. Иншаалло раҳмон, бо хайру хайротон мекунам. Насиб. Барои Диден, духтаро? Барои маърака баъди чӣ хубӣ дора, латофат. Материалш хушрӯ. Ана то Ина, духтарако, нера ози ду тара пеш биёрам, сета. Анира, духтарако, 200 сомонора, сета ранг шай: бежевый, сабз ва бирюзовый. Аҷоибот рангои фасонак дора. Хоҳишмандо, хоҳиш мекунем, ватсап қати кор мекунем, лекин, духтарако, касе конкретный харидора, ҳамво занг бизанад.